салом алайкум мардум тикток фақат ба пеш бародаро лайкҳоро бизанед. имрӯз бародаро 25 борони майдаборон ст бениҳоят борони хуб ст бародаро лайкҳоро бизанед барои борони майдаборон борони баҳор бародаро баҳор бародарои ғариб агар шумо телефон бихаред 50 телефон овардагидум бародаро 30 таш мондага 20 таша тон кардам 30 тайгаш мондага бародаро доставка шудмо любой ҷои тоҷикистон бепулай бародаро лайкҳоро бизанед бародаро тикток дар ютуб телефон тиҷа ютуб дам канал дорум дар ютуб телефон тиҷа бизанед ютуб дам канал дорум бародаро тикток номеро 97 бародаро шумо кадои пасчи хидмет ина биёен арзонтон метам кредиттон метам бефоизтон метам бародаро 50 телефон овардем бародаро 20 таш 30 тайгаш мондага буд мекунем бародаро шумо телефонои сухтагӣ шикастагитон бародаро биёред болош сумтен телефонои пачкатон айфонтон фура айфон самсунг фура самсунг любой модел телефон аст бародаро дар шаҳри Қурғонтепа дар кӯчаи Баҳор магазини акаи спона бародаро бозори Фаровон дам бародаро точка дорум бозори Фаровон дукони 121 уҷада шогирдон ма шумо пеш хидм бием бародаро алишиш болоштун қарз кредит хидм метам шогирдон фақат мефурӯшад пеш хидм бием бародаро дар панои худо бошед.